DDS Production. Rain як садочор. салом алейкум мегум модари меҳрубон, салом алейкум мегум падари дилу ҷон, саломи гарми май тарафи ғариби, худо хоҳам меём ягон рӯз ба қариби. очама ёд кардам нони чакдони тара, як минута хандаи сари дастархони тара, мехонда барам боши сармадару гӯшат моном, ҳама хехоҳум барада мӯи сафеда ҷоном. шумо ку зиғ нашен бачад имрӯз ғарибай, агар ман дурам бошум омадано қарибай, баги биё чакелини мегуфтагита, мефорам дар рӯзи ту ёд бинум хизандита. ман меомай ғариби, оча ҷон ба қариби, ман меомай ғариби, дар дили ма қариби, ман меомай ғариби, оча ҷон ба қариби, ман меомай ғариби, дар дили ма қариби. ман имрӯз ғарибам дурай бародарон, ман имрӯз ғарибам дурай тоҷикистон, ман имрӯз ғарибам дурай хоки ватан, ман имрӯз ғарибам барои номусу нан. кадоме ки ғарибай ғаму ғусса дур шава, медонум рафтагиен ки зиндагӣ зур шава. дарахтон дуо доранд тамоми оилатон, соқу саломат бихезем биен хонатон. ҳози мара да хона интизораи модарам, ба умеди бачам ҳози медрояи дарам, неки зиғ наша очаҷому қана мондай, репи ғарибира райн барои мора хондай. ман меомай ғариби, оча ҷон ба қариби, ман меомай ғариби, дар дили ма қариби, ман меомай ғариби, оча ҷон ба қариби, ман меомай ғариби, дар дили ма қариби.